салом дӯстон ва мухлисони MMA тоҷик, ба канали мо хуш омадед. дар видео лайк гузоред ва мо оғоз мекунем. боз мо ба шумо беҳтарин ва тозатарин хабарҳоро аз MMA ҷаҳон ҷамъ овардаем ки пешкашатон мекунем ва шумо бошед моро бо лайку комментария дастгирӣ намоед. ташаккур. спонсори видеои имрӯзаи мо интернет-магазин либосҳои мардона мебошад ки ба шумо беҳтарин либосҳо ва пойафзулҳои гарми зимистонро бо нархи дастрас пешниҳод мекунад. ҳама либосҳо аз матои олидараҷа ва пойафзулҳо бошанд, аз чарми тоза истеҳсол шудаанд. худ ва наздиконатонро бо либосҳои гарм аз фасли сармо эмин нигоҳ доред. барои фармоиш дар васиби рӯи экран буда нависед ва барои тамошои дигар намуди либосҳо телеграм-канал дар зери комментария ҳаст. дар яке аз суҳбатҳояш абдурозиқ блогер сароянда ва боксёри 20-солаи тоҷик ба блогер ва варзишгари доғистонӣ Хасбулло чунин гуфт: хасбулло мурғ аст, ӯ аз ман метарсад ва барои ҳамин бо ман муҳориба намекунад. ман ҳамеша тайёр ҳастам. хасбулло, натарс, мурғ нашав, ман тайёрам бо ту муҳориба кунам. бояд гуфт ки рӯзҳои гузашта абдурозиқ дар як шоуи боксёрҳо ҳамчун меҳмони олиқадр дар байни варзишгарон ва ситораҳои ҷаҳон қарор дошт. муҳориба байни Хасбулло ва абдурозиқ дар ҷаҳон як интернети калонро овардааст. агар ки президенти UFC ин муҳорибаро ҳамчун шоу ташкил кунад, бисёр як хайпи калон мешавад ва ба абдурозиқ ва Хасбулло бошад маблағи калон низ дода мешавад. дӯстон, ба фикри шумо агар ин муҳориба ташкил шавад, кӣ ғолиб меояд? дар комментария нависед ва мо давом медиҳем. мухлисони MMA, варзишгари тоҷик Муҳаммад Наимов аллакай дар Тоҷикистон аст. дирӯз ӯ дар саҳифаи инстаграмаш тариқи история ба ҳамагон хабар дод ки дар душанбе қарор дорад. бояд гуфт ки Наимов дуюмин муҳорибаи худро бо Натаниэл Вуд гузаронид ки дастболо шуд. ҳоло муҳорибаи навбатии Наимов бо варзишгари брезилиягӣ Эдсон Барбоза дар коркард қарор дорад. аз хабарҳои нав оиди ин муҳориба мо шуморо ҳатман огоҳ хоҳем кард. Алмейда оиди ҷанги Павлович ва Аспинал прогноз дод. рақами нуҳуми дивизиони вазни вазнини UFC Жаилтон Алмейда ки аллакай ин ҳафта дар атагон бо Дерек Льюис вомехӯрад, фикри худро дар бораи муборизаи камарбанди муваффақиятии қаҳрамонӣ байни Сергей Павлович ва Том Аспинал баён кард. ҷароҳати Ҷон Ҷонс имконияти муҳориба байни Павлович ва Аспиналро ташкил намуд. ман фикр мекунам ки Том Аспинал хоҳиши муҳориба барои унвонро надошт. пас аз ҷанги охирини худ ӯ гуфт ки мехоҳад бо Сирил Ган мубориза барад. ҳамин тавр Павлович бошад дар фикри муҳорибаи унвонӣ буд, чун ӯ запас барои муҳорибаи унвонӣ қарор дошт ва лагери пурраи омӯзишӣ гузаронид. аз ин рӯ ман бартариро ба Павлович медиҳам. вай лагери пурраи омӯзишӣ дошт ва Аспинал танҳо дар ҳолати стандартӣ машқ мекард ва аз ҷиҳати равонӣ барои муҳориба барои унвон омода набуд. вай дар бораи муҳориба барои камарбанди қаҳрамонӣ фикр намекард. ёдовар мешавем ки муҳорибаи унвонӣ байни варзишгарони рус ва бритониёӣ дуввумин чорабинии муҳимтарини мусобиқаи UFC 295 хоҳад буд ки 11 ноябр дар Нью-Йорк баргузор мешавад. дӯстон, боз хабарҳои ҷолибро метавонед дар телеграм-канали мо хонед. силка дар комментария. ин буд видеои имрӯзаи мо аз ҷаҳони MMA. то видеоҳои баъдӣ шоду пирӯз бимонед.